асари онҳо бо маърузаҳои илмӣ баромад мондаанд. Муҳаммад Қосими соли 1977 президенти Ассоциатсияи байналмилалии омӯзиши тамаддуни Осиёи Марказӣ назди ЮНЕСКО оид ба навиштани асари шашумдаи таърихи тамаддуни Осиёи Марказӣ интихоб гардиданд ва ҳамчун раиси риёсати Кумитаи шӯравии ин ассотсиатсия вазифаро дар ӯҳда доштанд. Устод Муҳаммад Осими узви ҳайати таҳририяи маҷаллаҳои Осиёи Марказӣ, чопи Покистон, таърихи илм Ҳиндустон ва таърихи илми араб Сурия буданд. و برگزار نمودن جشن هزارسالگی ابن سینا و سجاد و این دوره را میتوان یک مرحله مهم و مخصوص در حیات محمد سیف‌الدین قلمداد کرد. Осими идеали анмен ширкат варзидан дар корҳои ҷамъиятӣ буд. Як сабаби аз кор гирифтани чиам Осими ҳам ҳамин буд, чунки ино ҳаме ҳар фурсат ки ёфтанд рафта даргоҳи девони ҳукумат ба эрод мегирифтанд, маслиҳат медоданд, вай мекарданд, хусусан ҳизба. Аммо вай котибои ҳизби аз Русия омадаги, масалан охиринаш Лучинский безор шудаги буд. Аммо ба инҳон чӣ карданд ки биё ина гираш ҷойма якта технар монем. Ҳамихел пастав нейво местан технаря. Онам мешаҳид работа. Ҳамихел ман худам шундаги. Ана бинобар ин вақте ки ин ҷангу ҷидол сар шуд, бисёр эшон чӣ буданд, мутаассир буданд ва намедонистанд чӣ кор карда ба ин ҷараён як чӣ кунанд. Аммо мо вақте ки ману лоиқу дигаро ба миёни ду чӣ майдони ба ҳам муқобил ки якеш аллакай силоҳдор мешуд ва мумкин буд ки ин ду бархӯрад, мо ба миёна даромада ҳамчун шахсоне ки ҳарду тараф мешиносанду гӯё қадр мекунанд, мо миёнаравӣ кардем. Анамин вақта миёнаравиам ваи мушовири ман Осими буданд ва инчунин аз тариқи пайванд ино бисёр кор бурданд бо хориҷиҳо ки аҳволи ҷомеа ва ҳама фаҳмонанд ки мана ин хел сабабаш ин ё ояндаш ин гуфта ва ҳон ки кор мебурданд аз тариқи пайванд. Лекин бо вуҷуди ин худашон хеле мутаассир буданду дилашон вай буд, тангӣ мекард. Яъне чунон вай патриоти воқеӣ, ватандӯсти ҳақиқӣ. Ва дар айни замон ватандӯсти ҳақиқӣ гуфта мо ҳамона мегӯем ки на фақат аз комёбиҳои ватан ба ваҷд меояд, қасида менависад, балки ба хашм ҳам меояд, камбудиҳое дида, норасоҳое дида, аз дилу ҷигараш мегузонад. Бинобар ин Осими ҳамин гуна буданд.